давай, give me fight, please. Отмечайте, давайте. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. И амали шумо мода мотиватсия метавад боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. аввалин бояци тоҷик дар UFC сарояндаи тоҷик Абдурозиқ мешавад? Ин саволе аст ки дар байни мардум ҳафтаи охир паҳн шудааст. пас аз оне ки Абдурозиқ ҳамроҳи блогери доғистонӣ Хасбулло маросими конференсияшонро гузаронданд, масъалаи бои онҳо миллионҳо одамонро дар ҳайрат мондааст ки оё бои онҳо кай ва дар куҷо барпо хоҳад шуд. бояд қайд намоем ки видеои конференсияи онҳо дар як шабона рӯз зиёда аз 7 миллион просмотр гирифтааст ва порчаҳои он дар группаҳои амрикоӣ гузаштанд ки диққати ҳамаро ба худ ҷалб намуданд. дирӯз сарояндаи 18-солаи тоҷик Абдурозиқ бо як видео аз Дана Вайт, президенти яке аз машҳуртарин созмони ҷаҳонии UFC, хоҳиш кардааст ки ба ӯ муҳориба диҳад ва ин видео дар муддати кӯтоҳ зиёда аз 1 миллион просмотр дар инстаграми ӯ гирифтааст. Давай, give me fight, please. Отмечайте, давайте. That was fucking weird, huh? Holy shit. What the hell was that all about? He didn't look ready. Send him to Huh? Oscar. What did he say to me? Send him to... He's ready to fight for you. He's ready to fight for me? I think he dropped a business card. He doesn't look like he's in fighting shape. Poor guy. шумо чӣ фикр доред? оё бои Абдурозиқ ва Хасбулло ташкил мешавад ё ин ки ин танҳо як шоу аст? фикртонро ҳатман дар комментария нависед ва мо бошад бо шумо хайр хуш мекунем. хайр.